ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадия мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. худи ҳозир ба номерҳои даруэкран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. дӯстон, чӣ гуна ки аллакай медонед, шаби гузашта дар муҳорибаи асосии турнири UFC 302 Ислам Махачев Дастин Порьеро дар панҷум раунд шикаст дод ва бояд гуфт ки онҳо муҳорибаи хеле шавқовар нишон доданд ки ин турнирро дар ҳақиқат наҷот дод, чунки турнири хеле сус буд ва ягона муҳорибаи шавқовари ин турнир муҳорибаи Ислам ва Дастин шуд. ҳозир бошад биёед мебинем ки баъди ин ғалаба Махачев чӣ рекордҳо ва дастовардҳоро ба даст овард. Якум, рақами 1 паунд, яъне рақами 1 новобаста аз вазн дар ҷаҳон ва ин ҷоизаро ба Ислам чунин сомонаҳои машҳур ба монанди UFC, ESPN, MMA Fighting ва Sherdog додааст. дуюм, 14 ғалабаи пайдарҳам, аз ҳама зиёд ғалабаҳои фаъоли пайдарҳам дар UFC худи ҳозир. сеюм, 14 ғалабаи пайдарҳам ки ҷои сеюмро дар таърихи UFC ишғол кардааст. ҷои якум Андерсон Силва 16 ғалаба, ҷои дуюм Камару Усман 15 ғалаба ва ҷои сеюм Ислам Махачев 14 ғалабаи пайдарҳам. чорум, 13 ғалабаи пайдарҳам дар вазни сабук ки аз ҳама зиёд дар таърихи вазни сабуки UFC аст. панҷум, 4 ғалаба дар муҳорибаҳои унвонӣ ки дар вазни сабук аз ҳама зиёд аст. танҳо 4 чемпиони вазни сабук ин корро карданд: Ислам Махачев, Хабиб Нурмагомедов, Бенсон Хендерсон ва BJ Penn. шашум, 3 ҳимояи камарбанд аз ҳама зиёд дар таърихи вазни сабуки UFC. ин корро низ танҳо 4 чемпиони вазни сабук карданд: Махачев, Нурмагомедов, Хендерсон ва BJ Penn. ҳафтум, 7 ғалаба бо тариқи усул, ҷои сеюм дар таърихи вазни сабук. ҳаштум, 15 ғалаба дар UFC, аз ҳама зиёд дар таърих аз байни ҷанговарон аз Русия. нуҳум, ғалаба дар 26 раунд пайдарҳам дар UFC, ҷои сеюм дар таърихи UFC. даҳум, ягона ҷангвари UFC дар таърих ки пайдарҳам 3 ҷангвари топи 3 рейтинги паунд-фу-паундро шикаст додааст: Оливейра, Волкановски ва боз Волкановски дар реванш. 11ум, ягона ҷангвар дар таърихи UFC ки пайдарҳам 2 рақибро шикаст додааст ки ғалабаҳои пайдарҳами онҳо аз 11 ва аз 12 то буданд: Оливейра ва Волкановски. ва 12ум дастоварди Ислам, ягона ҷангвар баъди Андерсон Силва ки дар 16 муҳорибаи худ дар UFC фаворит буд. ана ҳамин рекордҳо ва дастовардҳоро Махачев соҳиб шуд ва агар ки ӯ як маротибаи дигар камарбанди худро ҳимоя кунад, пас ӯ дар вазни сабук 2 рекорди нав мемонад: аз ҳама зиёд ҳимояи камарбанд дар таърихи вазни сабук UFC ва 5 муҳорибаи унвонӣ ки аз ҳама зиёд дар таърихи вазни сабук аст. ба фикри шумо дӯстон, Ислам ин корро карда метавонад ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳозир бошад мо барои шумо пулҳои коркардаи Ислам Махачев ва Дастин Порьеро пешкаш мекунем. пулҳои коркардаи Ислам Махачев $1 842 000. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Дастин Порье бошад $1 282 000. пулҳои коркардаи Шон Стрикланд $621 000. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Пауло Коста бошад $506 000. дӯстон, баъди ғалабаи Ислам Махачев, чемпиони пешинаи UFC Хабиб Нурмагомедов бо президенти пешинаи Амрико Дональд Трамп вохӯрд ва биёед мебинем ки Хабиб ва Трамп оиди чӣ гап заданд. ман медонам ки шумо ин ҷангро дар Фаластин манъ мекардед. мо ин чизро манъ мекунем. ма ин чизро манъ мекунам. ва дӯстон, Хабиб ва Трамп ана ҳамин гуна суҳбат карданд. хотиррасон мекунем ки интихоботи президентӣ дар Амрико моҳи ноябри ҳамин сол баргузор мегардад ва Дональд Трамп номзади худро мондааст ва метавонад ки боз президенти Амрико шавад. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.